дар вилояти Хатлон ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ оғоз ёфтааст. дар ин хусус Амин Хувар бо истинод ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷайҳун хабар додааст. аввалин шуда дар вилоят деҳқонони ҷамоати истиқлоли ноҳияи Ҷайҳун ба ҷамъоварии пиёз шурӯъ кардаанд бо мақсади таъмини аҳолии Тоҷикистон бо ин маҳсулоти кишоварзӣ ва паст кардани нархи он дар бозори дохилӣ. пиёз аллакай ба бозорҳои маҳаллӣ бароварда шудааст. вилояти Хатлон яке аз истеҳсолкунандагон ва содиркунандагони асосии пиёз мебошанд. соли 2022 аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонии вилоят 448,755 тонна пиёз ҷамъоварӣ карда шудааст. имсол дар вилоят то имрӯз дар 10,044 гектар пиёз кишт карда шудааст. бояд гуфт ки соли 2023 дар хоҷагиҳои ҷамъиятӣ ва деҳқонии Тоҷикистон тибқи пешгӯӣ дар майдони 17,156 гектар кишти пиёз гузаронида мешавад ки 11,261 гектари онро пиёзи барвақтӣ ташкил медиҳад.